ассалому алайкум дӯстону бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям. Широина имрӯз 18 апрели соли 2024 мо навор кардаем. Имрӯз дига навормон беҳад зурай маъқултон мешавад. хости подписчико бародаро видеоро намегзаронем, тамошо мекунем. Аввалаш Daewoo астаи Daewoo Matiz, Daewoo Nexi, Daewoo Leganze Москвича мондагем. мақсад ганда маъқултон мешавад. видео адуши мегзара. Astra F ҳам аст. бисёр мошинамон имрӯз ай шаҳри Душанбе дар шаҳри клуб ҳам ҳастай бародаро. Мезанем лайка, подписатсияро зер мекунем, зангуларо зер мекунем. Ай видеои ҳаррӯзаи мо бохабар мешавем бародаро. Ина марҳамат. Инак мегзарем ба эълони якми имрӯзамон. эълони якмон ваз 21:00 солиш 2003 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. номеро 63 охираш. нархша нигоҳ кунед. аз ҳамин зайга 14500 сомон мега. холи бензине бардаро. кузовш хеҷбек, объёми моториш 1.6, пробегиш 111000 пробег дорад. коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад мега. мотор коробка 100%, 4 баллон 80%, аккумулятор пачка, тонировкаш 1 моҳ дорад. ҳуҷҷатош буҷдага. электропакет, центр замок ҳамаш ҳаст. мақсад срочно фурӯхтан дар кори мошина. агар желентон боша бардаро, ина солшам кӯна набдаст. нарх навои хиш созай 14500 сомонӣ. 2003 сол ваз 21:00. ай мошине ки ғам ната бардар бенақс боша, ҳайка бигарди мешава. басай барои мо. мегзарем ба эълони дуюми имрӯзамон. эълони дуюмон Opel Astra F ки солиш 1996. ин мошинча қарор дорад дар шаҳри Кулоб. нархша 31000 сомон мега. 9671 WhatsApp бардаро. номерои дасти точкиш 1719. бензин плюс газа. объём моториш 1.6, пробегиш 298000 пробег дорад. коробкаш механика. 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад мега. бално 90%, краскаш 90%, хадавош 60%. алиш намеша бардаро. то хасум дар корай. харидори аниқ боша мега. чақчақ мекунем дар назди мошин. ина бардаро ин мошина ҳатман айнуми канали мо зангш бизанен. айнуми канали Авто ТВ. шумо да шолоки ягон сум дига арзон мекунам метатон. 96 Astra F. светиш намехарид то зак хишро озудай бардаро. бо 5 моҳи дига ҳуҷҷат доштааст. 5 моҳи дига мегири ҳай мекунӣ мегарди бардар. ина марҳамат 31000 сомонӣ мега. бо арзон мешавад. мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. эълони сеюмон Daewoo Leganze ки солиш 1997. дар шаҳри Кулоб қарор дорад ин мошинам. нархша 14000 сомон мега. бензин плюс газа. кузовш седан бардаро. объём моториш 1.6 обычна. коробкаш механика. ассалому алайкум бардаро. мошина ходвай уфтааст. документош набучид. электропакетош кор мекуна. хулоса мошин созай. харидори аниқ занг бизана. боз муомила дора. ай пеши иншоаллоҳ гуфтааст. ина бардаро бо читон мефора. марҳамат 97 сол кӯнаам нест. мақсад ай мошин дар талаботи худаш ҷавобгӯй бардаро. 14000 сомониш мега. номерош охираш 5597. ина марҳамат. мошин агар маъқултон боша рафта аз шаҳри Кулоб бигирен. рақамош 91 99 55 97. ба эълони чорми имрӯзамон мегзарем бародаро. эълони чормон Daewoo Matiz. эй дӯстдорони Matiz ҳамха бисёй. соли 1998 бародаро. кӯна нест. 1387 рақамаш охираш. мошинча қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 19000 сомон мега. холи бензинай. кузовиш кроссовер. моториш ягам нест 08 бародаро. 19000 пробег доштааст. қариб 20. коробкаш механика. Daewoo Matiz машина в техническом части хорошая. Только бензин, мотор, коробка, ходовой, электрика 100%. Все детали на месте, работает как положено. Единственный недостаток по кузову
умалиярова работа есть. Договоримся, возле машины есть техосмотр до ноября. Техосмотр то моҳи ноябр бародаро, мақсад ҳамаи чизош 100% дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега. ҳами як нақсш ҳами чияй малиярни камтара кор дора кузовшта бародаро ҳами как дар доштааст. эълони панҷум мошироинар Дайво Некси дӯсторои Некси ҳам бисёр соли 1996 мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 0007 рақами охираш 11500 сомон мега бародаро 96 сола. Бензин плюс газай, кузовш седан, абиё моторш 1.6 обычна, коробкаш механика. Мошинша дар ҳолати беҳтарин қарор дора, мотор коробка ходовой 100%, баллонаш 70%, мотор нав кагем ҳуҷҷатош бучидаге мега. Срочно фурӯшай бародаро. дар ин нарх наво дар ин синну сол ба фикрам хеле мошинора ёфтан хеле камай бародаро. агар маъқултон боша ами свет мошин марҳамат метонен ки зангш бизанен. дараншам соз будаст, бад нест. ба эълони шашми имрӯзамон мегзарем. эълони шашмон Дайво Nexia соли 1995. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, охирои номераш 4545 24000 сомон мега, бензин плюс газе, кузоваш седан. абиё моторш 1.6, пробегш 237000 пробег дора, коробкаш автоматика. ассалому алайкум, мошин дар ҳолати беҳтарин, мотор коробка ходовой, губковат кагай, ҳамаш садай, чашкош варид надора, срочно мега бародаро, фурӯхтан накурай. одами харидор занг бизанан, одамое ки намехарен мега бародаро, илтимос ай шумо эҳтиромона хоҳиш, касе ки намехара зангшо назанен. ина марҳамат 95 сол 24000 сомон мега дар шаҳри Душанбе. маъқултон боша зангш бизанен. мегзарем ба эълони ҳафтуми имрӯзамон. эълони ҳафтумон Дайво Espera ки соли 1998. ин мошинам қарор дорад дар шаҳри Душанбе 2290, охирои номераш нарш 17000 сомон мега, бензин плюс газай бародаро. хайхтон дидасе мошинча тоза кайдарин беришам созай, кузовш седан, абиё моторш 1.8 123000 пробег дора, коробкаш механикай. бародаро ҳолати мошин нормални айгутаст. каси харидор боша занг бизана, савдо мекунем дар пеши мошин. дигар маълумотошам мега метавонен ки тариқи телефон, мақсад зангш бизанен, у тарафша бо чахчах кунем бародаро, чанқай ки нарх навотон товур мегира. ҷелани шумоҳай. ба эълони ҳаштуми имрӯзамон мегзарем. эълони ҳаштумон ганда эълони хеле девонагии бадай, хеле эълон камай. Москвиш 2140 соли 1983, рақамош 9991, мошин қарор дорад дар шаҳри Нурак. нархша 45000 сомон мега, бензин плюс газай, кузовш седан бародаро, абиё моторш 1.5, пробегш 222000 пробег доштааст, коробкаш механика. ҳамаш хидмон айнол каге мега, документ 1 сола, танировка 1 сола, номероша нав гирифтагем, номерошам девонаги бадай. 4 дискай престижни дора, покришко ҳама наван, мотор 100%, коробка 100%, заднимо 100%, монитор, сампфер ҳамаш қоидавия. хеле майна меҳнат кардаги мега камтарак арзон меша, мақсад бисёри бадам не. краскаша бинем бародаро, мошин рости гап маладоҷ не, ира бигири баъд дар шаҳри Душанбе бигири ҳайш кунӣ. мегзарам ба эълони наҳими имрӯзамон. эълони наҳимонам москвича бародаро, москвич 412. ин москвичам созай бад нест, соли 1983. мошинча қарор дар шаҳри Ваҳдат, нархша 8000 сомон мега бародаро, 1410 охирои номераш, холи бензинай, кузовш седан, абиё мотораш 1.5, мошине ки ба бензин боша худтон медонед. коробкаш механика. ассалому алайкум бародаро, мошини фурӯшӣ нахату дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳар рӯз дар гаштай. мошин ягон камуди надорам, мотор 100%,
ساعت واری کار میکنه دود نمیکنه بردارو коробкаш 100% 4 балон навай аккумулятор нав пусидагӣ ёки задагӣ надора мега. ина бардоро ҳатто ки то 8000 сомонира шумода ман мошин ёфта додам. агар маъқултон боша занг бизанед, маъқултон набоша ихтиёртон бардоро ҳамаш садай мега. бардоро касе ки ранги ами дӯстои мо мақсад мошиншон дар реклама гузоштадан бошен дар номерои мо занг бизанед. сара аввал лайк, подписатсия ва зангуларо биҷихен бародаро. агар ҳамин видеои ман ба шумо маъқул шида боша дар комментарии автотиви ба пеш бинависонед. ман ҳамиқа ай шумо розием ашаринар. маъқултон боша ҳар як ҳамин мошинои мондагии мо Matiz, Nexi, Daewoo Leganze, Opel Astra F маъқултон боша ҳатман бардоро ай номи канали мо зангшон бизанед. шумо да нормали арзон мекунам мета мақсад бо хел асозай. раҳмат ки то ҳамичина моро пайгирӣ кардем бардоро, видеои моро тамошо кардем. ай ҳамаи шумо миннатдорам. фақат лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. метавонед ки дар ҳамин рақамҳои мо бинависед касе ки хона бошин замин дора. номерои мо ҳай WhatsApp, Telegram дора. панотон ба худо бародаро.